Вақте ки зану шу ҷанг мекунанд, лат мекунад занака, занака, зана гиря кара меяд пеши акаш. Акаш мерава, язнаша мирдани мекита, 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 титпид мена ҳамаи ҷоша. Баъд ҷура акаш ки ҷое мерава, аюси меяд, ки хай, зану шуан беҳамдигар наметунанд. Дар оғӯши ябо ҳаму язнаша меҳрубонӣ карай содай, ай зада дастакҳои ҳаму акам бишкана, не итаута. Баъд ҳаму мардак мега, чӣ мега: «Марги ҳамун мардаке, ки дар байни зану шу», яъне ки ба ҳамон худ дур. А ҳозир мегум, дӯстони азиз, бародароне ки мана нигаҳдорӣ, хоҳароне нигаҳдорӣ, ман душном мекунам, аммо бугум ту, ки дар байни блогерон надроӣ. Ин ҳами дида суда, имрӯз вайша душном карай суда, вайш иша душном дора, иш мошенник, иш чох мемона, иш ихеле мемона. Пага рӯз бо мебинӣ, да видео шитян, нависиян, ки бародаро, хак, бахшиш, мо хатогӣ кардем байни ҳамдигар, бахшиш, моро бубахше, ба хотири Худо мо ҳамдигар бахшидем. А ӯ одамое, ки ай рӯи ман, мисол гам, ина ман лангари Худо нишон натиҳад, ҷанг кунем, ӯ одамое, ки аз рӯи ман лангарира душном карӣ, ай рӯи лангари мана душном карӣ, номаҳои аъмоли шумо сиёҳ, номаҳои аъмол ту пур аз гуноҳ шид. Ту ҳақорат кардӣ, аз мана дӯст дошти, ҳурмат кардӣ, лангария модарша душном кардӣ, ай ӯ тарафи мана ҳақорат кардан. Барои чӣ лангария мисол меорам, ки бо дигарҳо бо хафа нашаванд? Яъне ки аз ҳамин рӯ чӣ накунӣ, аз рӯи блогерҳо ҳамдигарро душном накунӣ.